Тарсмай барфу борон. Я нархи кепка мана, бародаро. Ман футболки тира ёфтам. Ёфти, ака? О, ина, ина. Чӣ хеле? Мада ин свет маъқула. Салом алайкум, дӯстони азиз, мо дар назди метрои Деҳра ҳастем. Бале, насиб боша, ба метро шишта ҷои беҳтарин рафтасем, наворҳои ҷолиба пешкаши шумо мегардонем. Бо мо бошед. Рафтем. Аз канали мо дур нашавед. Дилшодҷон, сафаро ба хайр, кадом тараф рафтеси? Саломат бошед, ба назди Бурҷи Халиф рафтесем. Дубай Мол, Бурҷи Халифа. Бурҷи Халиф уҷада тамоми чӣ тамошогоҳ бошад. Як ростига мо ҳам бори аввал рафтесем. Насиб боша, мо тамошо мекунем, шуморо сабт мекунем, пешниҳод мекунем. Саломат бошед. Дӯстони азиз, дар дохили Дубаймол қарор дорем. Дар ин ҷо тамоми таҷҳизотҳои барои ман ҳамин наворҳо, камера, айфон, тамоми таҷҳизотҳо ҳастанд, лекин гарини қимата, лекин Иҷа нарх намош биад қимата. Қимат. Ҳамаш либосову мисол чи, ҳама бренда, бренд. Бренд, лекин зурай ҷои тамошогоҳ. Ҷои либосо мерем, ҷои вай, либосои варзишӣ. Фикр мекунам, ҳамин либосҳои варзишиш камтар арзонтар ада ё маро мебинанд, арзон мекунанд. Варзиш гарави саломатист. Ина, бародаро, иҷада ҳаму таҷҳизотҳое мебинем, вақте ира ки мехӯрда, одам дар фитнес чӣ хеле машқ мекунад, машқ кесади бо қувват зиёд мегира. Ай некем хиёл мекунам, ки ман беҳаваям, ака, одами машқӣ, ака, ман беҳами ҳама бузбалай. Это гап нест, Дилшодҷон, ин инҷа футболки Алҳилол, Алҳилол, нархаш 395 меша, 100 доллар. 100 доллар. 120 доллар мумкин. Мумкин аст, ясно, чанд доллар. Ин инҷа бо футболкаҳои Барселона буда, 235 фақат. Ба фикру шортичай, бо и футболкаш алоҳидай. Тарсмай барфу борон. Я нархи кепка мана, бародаро, 180 тот. Қурбон? Тот нол нол. Ина тупои 50 доллар. Тупои арзон, бо тупои арзон, тупои арзон. Дилшодҷон, инҷи биё, я футбол, я ман футболки тира ёфтам. Ёфти, ака? О, ина, ина. Чӣ хеле? Мада ин свет маъқула. И свет не клон айта, ҳамин айта. Бетоли аввал нархи ир бин, чӣ механед? 299 чанд мешид боши, қурбон? Сомон. 70 доллар. 70 доллар, диди, гудакона, 70 доллар. Не ки бини, бародари мо ки як ҷои арзон ёфтагия либоса, дига даволина инам хеле. Дӯстони азиз, ами аки бура қанша бибина, дар тамоми дунё тарабхонаоши кардак. Мо гуфтем, я Душанбе не, не, тамоми дунё ду буда. Бурак да гап нест, баъдак бура хӯрокҳои бамаза дора. Акай Бурак хида да гап нест. Мо гуфтем, ки дар инҷа надора, ки не, дар ҳаминҷа тарабхонаи зур дошта. Я тумси пиара. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Ака Садин азиз. Раҳмат, шумо назед. Саросима ки ҷо рафтеси, ака? Авиакасса билетгирӣ рафтесам, қути бачаҳо Россия мерам. Э, дар ҳами ҳафтаи гарм? Қай, чӣ кор кунем, зиндагие. Э, бародар, рӯзи ҳами кори шуморо ман дар ҳамиҷа ҳал мекунам, ака. Э, не. Хеле, ака, ине ба ҳами авиакассаи Шаҳноза даромада, дар ватсапш нависи, ака, кори шуморо ҳал мекунам, ака. Ба мара барвақт биги, чӣ мекунам? Тамоми намуди билетҳо арзон. Шумо ҳам, дӯстони азиз, аз хона набаромада, ба ватсапи анами Шаҳноза нависта, ба шумо билетҳои арзон дастрас менамояд. Роҳи сафед.